рости гап барои ин видеоро кардан ман чанд бор фикр кардам ки оё мумкин ай ҳамин видеоро кардан ё ки не, барое ки ин район яке аз опаснитарин районҳо дар шаҳри Франкфурт ба ҳисоб меравад. рости гап дар ин район беҳад опасния камера кардам ва ман старатсия мекунам ки барои шуморо нишон бидам. барои кадоме ки ба шаҳри Франкфурт меоям ман ҳеҷ вақт савед наметам ки бар ин район омада сайргашт кунам. ин районе ки дидестен дар Германия ҳамчун райони наркомано популяр нишидагиай. мегам безопасности Европа дар ҷаҳон дар якум ҷой. иҷа чӣ гапаягане? рости гап ҳамақа вақте ки ман дар Германия зиндагӣ кардам ягон вақт ман ин хел района дидагӣ нестам. дар дигар давлатҳои Европа мерафтам медидим ҳамин хел районе ки беспорядок ҳамин хел чизо ҳастай. не ки дар Германия мисол Мюнхенда ман зиндагӣ мекунам ин хел чизо нест.